سوی پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی و حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و اقتصادی، سیاحت، صنعتی و کشاورزی و آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه آینده خانه باد امید وطن تاجیکان محبوب دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи тиллоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо бинандаҳои азиз мегардонем. имрӯз дар барнома матбуот сипари давлат ва оинаи ҷомеат имрӯз ба нашри аввалин рӯзномаи тоҷикӣ 114 сол пур гардид. محور پیشرفت آبادی هر گوشه وطن، جبهه بزرگی سازندگی و استقبال جشن بزرگ 35 سالگی استقلال دولتی. кишвари сабз амалишавии барномаи давлатии кабудизоркунӣ барои давраи то соли 2040 дар шаҳру ноҳияҳои кишвар. تطبیق هدفهای حکومتی کشور و بهسازی امکانات‌های اجتماعی در ونج، راهسازی در تاریخ یزغلام. наврӯз аз маҳбубтарин ҷашнҳои таърихӣ ва фарҳангии миллати тоҷик, омодагӣ ба ин ҷашни миллӣ дар кишвар. شرح این و دیگر خبرها در نشر مفصلی برنامه اطلاعاتی اخبار. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Файзалӣ Идизода ҷаласаи навбатии иҷлосияи дуюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон давлати ҳафтум баргузор гардид. дар иҷлосия лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи силоҳ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи захираҳои моддии давлатӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи шикор ва хоҷагии шикор, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муомилот бо партовҳои радиоактивӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба меъёрдарории техникӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хазинадорӣ, дар бораи пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба додани ризоият барои аз вазифаи муовини ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии тоҷикистон, ваколадор оид ба ҳуқуқи кӯдак дар ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Бобоҷонзода Миҷгона Бобоҷон ва дар бораи пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба додани ризоият барои ба вазифаи муовини ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии тоҷикистон, ваколадор оид ба ҳуқуқи кӯдак дар ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани муқимӣ Нигора Аминзода мавриди баррасӣ қарор гирифта, аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахалдор қабул карда шуд. 114 сол қабл 11 марти соли 1912 аввалин шумораи нахуст рӯзномаи сирф тоҷикӣ Бухорои Шариф ба нашр расида буд. рӯзномаи Бухорои Шариф бо чопи 153 шумора тавонист дар бедорӣ ва ба вуҷуд овардани афкори мардум, такон додани мафкураи онҳо ва худшиносию худогоҳии мардуми тоҷик хизмати бузург намояд. мавзӯъро Зоиршод Тағоимуродзода шарҳ медиҳад. матбуот яке аз рукнҳои муҳими ҷомеаи мутамаддин ба ҳисоб меравад. он на танҳо оинаи рӯзгори мардум, балки минбари андеша, маърифат ва худшиносии миллӣ мебошад. матбуоти тоҷик низ таи беш аз як аср ба ҷомеа хизмат карда, хонандаи худро бо муҳимтарин хабару рӯйдодҳои давр ошно месозад ва ба ӯ ғизои маънавӣ мебахшад.
таърихи матбуоти тоҷик аз соли 1912 оғоз меёбад. маҳз дар ҳамин сол аввалин рӯзномаи тоҷикӣ бухорои шариф рӯи чоп омад. ин нашрия барои бедории фикрӣ, рушди маърифат ва худогоҳии миллӣ нақши таърихӣ гузошт. дар саҳифаҳои он масъалаҳои муҳими иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва маърифатӣ инъикос ёфта мардумро ба донишандӯзӣ ва пешрафт даъват мекарданд. аз ҳамон давра то имрӯз матбуоти тоҷик роҳи пуршараф ва пурмасъулиятро тай намудааст. бо мурури замон шумораи рӯзномаву маҷаллаҳо афзоиш ёфта, доираи мавзӯъҳо васеъ гардид. матбуоти замони нав ба марҳилаи нави рушди худ дохил шуд ва ҳамқадами замон то имрӯз дар тарғибу ташвиқи дастовардҳои марҳилаи нави давлатсозии миллӣ сам гузошта омада истодааст. саҳми матбуот дар 13 солаи охир дар бунёди аввалин хиштҳои давлатдории миллӣ аз ҳамсоҳаҳои дигар камӣ надорад. матбуот мисли артиш аст. барои чӣ мисли артиш? агар артиш марзҳои давлатии моро ҳимоят кунад, матбуот ва дар маҷмӯъ васоити ахбори омма аст ки марзҳои маънавии мо шуморо ҳифз мекунад ва дар ташаккули худшиносии миллӣ, хештаншиносӣ ва таҳкими ҳуввияти миллӣ сами босазо мегузорад. дар баробари матбуоти чопӣ имрӯз сомонаҳои хабарӣ, телевизиону радио низ дар фазои иттилоотӣ фаъолона саҳм мегузоранд. ҳамаи ин воситаи ахбори омма дар як ҳадаф муттаҳиданд: расонидани иттилооти саҳеҳ, баланд бардоштани маърифати ҷомеа ва таҳкими арзишҳои миллӣ. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон журналистон бо эҳсоси баланди масъулият фаъолияти касбии худро пеш мебаранд. онҳо рӯйдодҳои муҳими сиёсӣ, иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии кишварро инъикос намуда, барои огоҳии ҷомеа ва ташаккули афкори солим саҳми назаррас мегузоранд. рӯзномаи ҷумҳурият, нашрияи расмии ҷумҳурии Тоҷикистон, таи 10 соли охир пеш аз ҳама бо дастгирии муассисон ва заҳмату талошҳои аҳли эҷоди рӯзномаи ҷумҳурият теъдоди нашр аз 30 000 соли 2015 фарзи мисол имрӯз ба беш аз 50 000 нусха мерасад. яъне ҷумҳурият ҳамчун як нашрия, ҳамчун як минбаре ки ҳамавақт асолаташ, рисолаташ тибқи низомномае ки дорад, тарғибу ташвиқи сиёсати созандаи давлату ҳукумат аст, дар ин сатҳ муваффақ аст. қалами журналист на танҳо воситаи навиштан, балки василаи таъсир ба афкори ҷомеа мебошад. матбуоти тоҷик дар давраи соҳиби истиқлолӣ низ рушд намуда ба минбари муҳими тарғиби сулҳу ваҳдат, худшиносии миллӣ ва арзишҳои давлатдорӣ табдил ёфтааст. дар ин раванд саҳми журналистон, муҳаррирон ва ҳамаи аҳли қалам басо арзишманд мебошад. имрӯз вақте аз беш аз 100 соли фаъолияти матбуоти тоҷик ёдовар мешавем, бо ифтихор метавон гуфт ки ин соҳа дар тарбияи маънавии ҷомеа, баланд бардоштани маърифати шаҳрвандон ва муаррифии дастовардҳои кишвар нақши муҳим дорад. рӯзи матбуот иди аҳли қалам, иди сухани рост ва андешаи созанда аст. бо чунин рисолати бузург матбуоти тоҷик минбаъд низ барои рушду пешрафти ҷомеа ва огоҳии мардум хизмат хоҳад кард. зоиршоҳи тағоимрод, Маҳмад Саиди Камол барои барномаи иттилооти ахбор. استقلال دولتی امکان داد که مطبوعات تاجیک هم از نگاه صفت و هم از نگاه مقدار پیشرفت باشد. مطبوعات و دیگر واسطه‌های اخباری عامه در تربیت معنوی جامعه نقش بارز گذاشته انسان‌ها را به سوی فردای درخشان و آینده نیک راهنمون می‌سازند. فعالیت با ثمر واسطه‌های اخباری عامه انعکاس واقع‌بینانه آنها سبب بالاروی آگاهی و خودشناسی، معرفت و جهانبینی مردم، آشکار و اصلاح کمبودی‌های جامعه و رشد دولت‌داری می‌گردد. مطبوعات تاجیک در بلند برداشتن سطح معنویات مردم و حفظ ارزش و منفعت‌های ملی‌مان سهم ارزنده گذاشته است. بخشیده به روز مطبوعات تاجیک در کشور چهاربینی‌های گوناگون برگزار گردید. همکاران ما گزارش می‌دهند.
бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик дар шаҳри душанбе ҳамоиши тантанавӣ доир гардид. дар ҳамоиш масъулини вазорати фарҳанг, намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурияи тоҷикистон, кормандони воситаҳои ахбори омма ва рӯзноманигорону собиқадорони соҳа иштирок намуданд. таъкид гардид ки имсол ҷашни матбуот дар фазои хоса ва таърихӣ дар соли таҷлили 35-умин солгарди истиқлоли давлатӣ доир мегардад. дар ин марҳилаи пурпечутоб ва сарнавиштсоз матбуот ҳамеша дар канори давлат ва миллат қарор гирифт. ин аст ки президенти ҷумҳурияи тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нақши матбуотро дар таҳкими давлатдорӣ ва худшиносии миллӣ борҳо таъкид намуданд. тавре пешвои миллат таъкид доштанд, матбуот оинаи ҷомеа ва минбари андешаи озод аст ва бояд дар ҳифзи манфиатҳои миллӣ, таҳкими сулҳу субот ва рушди давлатдорӣ саҳми фаъолона гузорад. моро лозим аст ки ҳар як воситаи иттилоотиамонро бо орзую бо ниятҳо бо ҳадафи асосии давлатсозӣ ва миллатсозӣ истифода кунем ва хушбахтона имрӯз ки воситаҳои ахбори оммаи мо ҳама аз имкониятҳо барояшон фароҳам аст, бояд аз самин нуқтаи назар фаъолият кунанд. зикр гардид ки дар шароити истиқлолияти давлатӣ низоми матбуоти миллӣ аз лиҳози шарҳу муҳтаво таҳаввулоти ҷиддӣ касб намудааст. рушди бо суръати технологияҳои рақамӣ ва телекоммуникатсионӣ имконият фароҳам овард ки фазои иттилоотии кишвар боз ҳам фарохтар гардад ва дастрасии шаҳрвандон ба иттилооти боэътимод беҳтар шавад. дар ҳамоиш зикр гардид ки ҳукумати ҷумҳурияи тоҷикистон пайваста барои ҳавасмандсозӣ ва қадрдонии аҳли қалам тадбирҳо меандешад. ҷойгоҳи матбуот дар замони соҳибистиқлолии кишвар хеле муҳим арзёбӣ мегардад. беҳуда нест ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурияи тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки матбуот ва воситаҳои ахбори омма сипари боэътимоди ҳифзи дастовардҳои мустақилияти кишвари азизамон маҳсуб меёбанд. аз ин хотир матбуоти тоҷик ки таърихи беш аз 114 сола дорад, ҳамон рисолати асосии худ расониндани ҳақиқати зиндагӣ ба мардумро адо менамояд ва хусусан дар замони кунунӣ ки рақобатпазири шадиди воситаҳои ахбори омма мушоҳида мешавад, таваҷҷӯҳи мухотобон ба шабакаҳои иҷтимоӣ аз расонаҳои анъанавӣ бештар мегардад, барои матбуот вазифаҳои муҳимтар ва пурмасъулияттар пеш меоянд. дар идомаи ҳамоиши тантанавӣ аз ҷониби вазорати фарҳанг ва кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон ба як қатор рӯзноманигорон унвонҳои аълочаи фарҳанги ҷумҳурияи тоҷикистон, аълочаи матбуоти тоҷикистон, сипосномаҳо ва диплому ифтихорномаҳо тақдим гардиданд. ба ифтихори рӯзи матбуоти тоҷик дар ноҳияи рӯдакӣ чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. дар ҳамоиш намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, кормандони воситаҳои ахбори омма, собиқадорони соҳа ва фаъолони ҷомеа иштирок намуданд. иштирокдорон оид ба нақши воситаҳои ахбори омма дар инъикоси дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ, тарғиби арзишҳои миллӣ ва ҳифзи манфиатҳои ҷомеа андешаронӣ намуданд. зимни чорабинӣ иброз гардид ки матбуот дар ҷомеаи муосир яке аз рукунҳои муҳими фазои иттилоотӣ маҳсуб ёфта, дар инъикоси воқеияти зиндагии мардум, таҳкими худшиносии миллӣ, баланд бардоштани маърифати шаҳрвандон ва муаррифии дастовардҳои давлату миллат нақши назаррас мебозад. таъкид шуд ки фаъолияти пурсамари рӯзноманигорон дар рушди ҷомеа ва густариши фарҳанги иттилоотӣ аҳамияти хоса дорад. дар идомаи чорабинии масъулин саҳми рӯзноманигоронро дар инъикоси равандҳои муҳими иҷтимоиву иқтисодӣ, татбиқи барномаҳои давлатӣ ва муаррифии дастовардҳои ноҳия муҳим арзёбӣ карданд. қайд гардид ки ҳамкории созанда миёни мақомоти маҳаллӣ ва воситаҳои ахбори омма барои таъмини шаффофияти фаъолият, баланд бардоштани сатҳи огоҳии ҷомеа ва таҳкими фазои иттилоотии кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад. бо наздик шудани айёми наврӯзи хуҷастапай, фазои идона дар гӯшаю канори кишвар рӯз то рӯз бештар эҳсос мегардад. шаҳри бохтар низ барои истиқболи сазовори ин ҷашни миллию таърихӣ тадбирҳои густурдаи ободониву созандагиро роҳандозӣ намудааст. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. шаҳри бохтар ки маркази маъмурии вилояти хатлон ба ҳисоб меравад, дар арафаи таҷлили ҷашни байналмилалии наврӯзи хуҷастапай ба як фазои идона табдил ёфтааст. бо мақсади истиқболи сазовори ин ҷашни бостонӣ дар гӯшаю канори шаҳр тадбирҳои гуногуни ободониву созандагӣ роҳандозӣ гардида, корҳои сабзгардонӣ, тозакунии кӯчаву хиёбонҳо ва ороиши муҳити шаҳр бо маром идома дорад.
мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри бохтар дар ҳамкорӣ бо ташкилоту муассисаҳо барои зебову назарраво гардонидани муҳити зист тадбирҳои мушаххасро амалӣ намуда истодаанд. дар доираи ин иқдомҳо гулҳои ороишӣ шинонида шуда, гулгаштҳо тармим гардида, майдонҳо ва роҳравҳо бо унсурҳои миллӣ оро дода мешаванд. бо омади баҳори нозанин, наврӯзи оламафрӯз дар саросари кишвари азизамон корҳои ободонӣ вусъати тоза пайдо мекунад. чӣ хеле ки мо мебинем имрӯз дар шаҳри азизи мо корҳои ободонӣ хеле ҳам вусъат ёфта истодааст. махсусан дар шомгоҳон вақте ки мо ба тамошои шаҳр мебием, як манзараи зебое дида мешавад. яке аз рамзҳои асосии ҷашни наврӯз суманак ба ҳисоб рафта. он нишонаи баракат, фаровонӣ ва оғози зиндагии нав мебошад. ба ин муносибат дар маркази шаҳри бохтар манораи рамзии суманак бо баландии 10 метр қомат афрохтааст, ки ба шаҳр ҳусни тоза бахшида таваҷҷӯҳи сокинону меҳмононро ба худ ҷалб менамояд. сокинони шаҳри бохтар чунин иқдомҳоро бо хушнудӣ пазируфта изҳор медоранд, ки анҷоми чунин тадбирҳо аз амалҳои неки инсонӣ дониста мешавад. мо боварии комил дорем ки ҷашни наврӯзи байналмилалиро сокинони шаҳри бохтар бо як рӯҳияи боло, бо як шукӯҳу шаҳомати хосае пешвоз мегиранд. бояд гуфт, ки корҳои омодагӣ ба ҷашни наврӯз дар шаҳри бохтар бо маром идома дошта, масъулин ҷиҳати дар сатҳи баланд таҷлил гардидани ин ҷашни миллӣ тадбирҳои заруриро амалӣ мекунанд. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, шаҳри бохтар, ахбор. ба муносибати таҷдид аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Дӯстӣ 181 иншоти гуногун таъйинот ба нақша гирифта шуда бо саҳми сокинону соҳибкорон марҳила ба марҳила бунёду ба истифода дода мешавад. ҳоло дар ноҳия раванди созандагиҳо бо маром ва сатҳу сифати баланд ҷараён дорад. гузориш дар ин хусус. бо мақсади дар сатҳи баланд ва сазовору шоиста таҷлил намудани ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҳама бахшҳои хоҷагии халқи ноҳияи Дӯстӣ тадбирҳои ободониву созандагӣ бо суръат ҷараён дорад. бо эълон гардидани соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ, сокинону соҳибкорони ободгари ноҳия рӯҳу илҳоми тоза пайдо намуда дастаҷамъона дар амалӣ намудани иқдомҳои созандагӣ ҳиссаи муносиб гузошта истоданд. дар раванди анҷоми чунин амалҳои бунёдкорона айни замон ҷиҳати боз ҳам беҳтар гардонидани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ сохтмони маркази саломатии ноҳияи Дӯстӣ бо суръат идома дошта дар арафаи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ва истиқбол аз истиқлоли давлатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор хоҳад гирифт. дар дохили бинои маркази саломатӣ, маркази ҳамбастагии бемориҳои кӯдакона, маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим, маркази солимии репродуктивӣ, маркази тибби оилавӣ дар ин бино кор ва фаъолият мекунем барои беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ равона шудааст. фароҳам овардани шароиту имконоти таҳсил, ки аз масъалаҳои меҳварии ҳукумати кишвар ба ҳисоб меравад, дар ноҳияи Дӯстӣ сол аз сол ба ин самт таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, марҳила ба марҳила дар марказ ва деҳоти он муассисаҳои нави таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ бунёду ба истифода дода мешавад, ки ин дар муҳайё гардидани имкониятҳо барои таълиму тарбия ва баланд бардоштани сатҳи дониши муҳассилин мусоидат мекунад. то ин ҷониб дар муассисаи мо мушкилоти ҷои нишаст буд ва хушбахтона дар назди муассисаи мо бинои дуошиёна иборат аз 7 синфхона бунёд шуда истодааст, ки ин дар оянда ба хонандагон шароити хубу фароҳам меоварад. мақсади асосии мо масъулин ин беҳтар намудани сифати дониши хонандагон мебошад. истиқлолияти комили давлатӣ дар зарфи 34 сол сокинони кишварро ба дастовардҳои хуби меҳнатӣ ва зиндагии шоиста ноил гардонидааст. ин ҳама бунёдкориҳо ва таъкидҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ маҳз ба хотири сифатан беҳтар шудани сатҳи рӯзгори аҳолӣ ва рушду пешрафти ҳама бахшҳои хоҷагии халқи мамлакат равона карда шудааст. шоҳзода Самандар Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи Дӯстӣ, ахбор. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва ҷашни байналмилалии Наврӯз корҳои созандагию бунёдкорӣ вусъат дода мешавад. ҳамзамон бо саҳми сокинону соҳибкорон роҳу пулҳо ва инфраструктури деҳот мукаммал мегардад. гузориш дар ин хусус.
бахшида ба 35 солагии истиқлоли давлатӣ ва истиқбол аз ҷашни наврӯз дар ноҳияи баландкӯҳи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон корҳои созандагию бунёдкорӣ ва сабзу хӯрамгардонӣ вусъат меёбанд. Аз 216 иншооти ҷашнии таъйиноташон гуногун то кунун 168 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда дар боқимонда корҳо идома доранд. Азбаски маркази ноҳия нисбатан сартар аст, корҳои сохтмонӣ бо истифода аз рӯзҳои мусоид дар дигар ҷамоатҳо идома доранд. тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроия таваҷҷӯҳ бештар ба инфраструктураи деҳот равона гардида дар ҳудуди ҳама ҷамоатҳо таъмиру бунёди роҳу пулҳо, хатти барқ, таъмири оби нӯшокӣ, сохтмони мактабу нуқтаҳои тиббӣ ва майдончаҳои варзишӣ бо маром идома доранд. аз ҷумла сокинону соҳибкорони ватандӯсти ҷамоати деҳоти Догистон тавонистанд ки роҳи 5 километраро ки маркази ҷамоатро бо шоҳроҳ мепайвандад дар муддати кӯтоҳ сангфарш карда мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд ва дар идома ба сангфарш кардани роҳҳои байни деҳаҳо шурӯъ кардаанд. тадбирҳои дигари ободкории ин ҳашарҳои дастҷамонаи сокинони деҳаҳои ҳудуди ҷамоати деҳотӣ сари чашма мебошад. дар деҳаи одинабоӣ ҳамасола бо омадани селҳои баҳорӣ маҷрои дарё дигар шуда заминҳоро мешӯяду ба хонаҳои истиқоматӣ наздик мешавад. сокинони ин деҳа соли дуюм аст ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ ва истифода аз техникаҳои соҳавӣ ҳамарӯза ба ҳашар баромада ба корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ машғул мешаванд. сокинони дигар деҳаҳои ин ҷамоат ки дар канори соянд ин корро дар оянда низ идома медиҳанд. ҳамчунин барои аҳолии як қисми деҳа дар масофаи 3 километр хаттёбӣ нӯшокӣ оварда дар қисми болои деҳа бошад пули мошингузар бо паҳноии 8 метр сохтаанд. айни ҳол сохтмони ду пули мошингузар дар болои дарёи Ниёб дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти даштӣ Ҷумалангардара, як пул дар деҳаи Чагамина ва сангфаршкунии роҳҳо дар ҷамоати деҳоти Ёл идома доранд. ҷиҳати сарсабзу хурам намудани муҳити зист дар шафати роҳҳои мошингузар ниҳолони мухталиф шинонида мешавад ки ин тадбир идома дорад. дар маҷмӯъ бо мақсади дар сатҳи баланду хотирмон ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва дигар ҷашнҳои миллӣ аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроия ҳамаи ин ободкориҳоро маҳз самараи истиқлолияти комили кишвар ва дар амал татбиқ намудани сиёсати бунёдкоронаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон манидод мекунанд ки соҳибкорону сокинон бо пайравӣ аз ин иқдомҳои шоиста корҳои созандагию бунёдкориро рӯи даст гирифтанд ва амалӣ месозанд. Раҳматалӣ Назри, Эраҷи Қурбоналӣ, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, Ахбор. дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон бар асари бориши боронҳои аввали моҳи марти соли ҷорӣ ва омадани сел дар баъзе аз мавзеъҳои осебпазири канори соҳили дарёи Сурхоб ва қисме аз заминҳои корам таъсири манфӣ расонид. баҳри бартарафсозии оқибатҳои манфии офати табиӣ ва пешгирии хавфи такрории он дар минтақаҳои осебпазири ноҳия тадбирҳои соҳилмустаҳкамкунӣ амалӣ гашта истодааст. тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ. ин маҷрои дарёи Сурхоб дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти Чилча, шаҳраки Баҳманруд ва Танобчии ноҳияро убур мекунад ва мавзеъҳои хавфнок низ дар ноҳия маҳз дар ҳамин қисмат ҷойгиранд. давоми боронҳои пайдарпайи ҳафтаи сипаригардида ва омадани сел садҳои муҳофизатиро дар ин қисмати ҷамоати шаҳраки Баҳманруд хароб намуда таҳдиди селро ба хонаҳои истиқоматии сокинон бештар намуд ва дар натиҷаи амалисозии тадбирҳои саривақтии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ айни замон корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар ин қисмат ҷараён дорад. давоми моҳи марти соли равон ҳангоми омадани сел ва баландгардидани маҷрои оби дарёи Сурхоб дар се мавзеи ноҳияи Темурмалик хисорот ворид сохта масофаи беш аз 1.5 километр садҳои муҳофизатии соҳили дарёро рахна карда сел ба маҳалли аҳолинишин наздик шуда дар натиҷа ба қисмате аз заминҳои корами обӣ таъсири манфӣ расонид. бо мақсади барқарор сохтани мавзеъҳои осебдида ва пешгирии хавфи ҳодисаҳои табиӣ аз ҷумла омадани сел ки ҳамасола дар фасли баҳор ҳангоми шиддат гирифтани боришоти пайдарпайи боронҳо ба қайд гирифта мешавад, айни замон корҳои соҳилмустаҳкамнамоӣ дар ноҳия бо маром идома дорад. аввали моҳи март аллакай боронҳои сел борид ва садҳои муҳофизатӣ ҷамоат шаҳраки Баҳманрудро вайрон намуд ва имрӯз 7 адад техникаи борбардор мошин олодҳо аллакай дар ин мавзеъ кору фаъолият доранд ва
کوشش نموده ایستادیم که سدهای محافظتی را مستحکم نماییم. дарёи сурхоб ки аз самти ноҳияҳои баландкӯҳи ховалин ва балҷувон инчунин ноҳияи восеъ ҷорӣ шуда ҳудуди 3 ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи темурмаликро убур мекунад, ҳамасола дар қисмати ин ноҳияҳо хавфи омадани сел ва расонидани зарари моддӣ иқтисодӣ ба сокинони назди соҳилӣ таҳдид мекунад. дарёи сурхоб дар ҳудуди ноҳияи темурмалик масофаи умумии 28 километрро убур намуда, аз ин ҳудуд 11.5 километр ҳамчун мавзеъҳои хавфноки аввалин дараҷа дониста мешавад. бо назардошти зарурат дар партави ғамхориҳои доимии ҳукумати мамлакат соли 2025 барои соҳилбандӣ дар ноҳияи темурмалик 4 техникаву механизмҳои соҳавӣ тақдим гардид. ҳоло дар мавзеъҳои осебпазир корҳои соҳил мустаҳкамнамоӣ вусъат ёфта, техникаҳои зарурӣ ба таври доимӣ сафарбар шудаанд. айни замон дар маҳалли корҳои бартарафсозӣ бо рехтани сангу шағал ва гузоштани тахтасангҳо садҳои муҳофизатӣ бо назардошти мустаҳкаму устуворгардонӣ сохта шуда, тадбирҳои барқарорнамоӣ ва чораҳои пешгирикунанда ҷараён доранд. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи темурмалик, ахбор. бунёди рӯҳупул ва нақбҳо дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон барои ташаккули роҳи абрешим ва зиёдшавии боркашонии байналмилалӣ тавассути қаламрави тоҷикистон мусоидат намуд. дар идомаи навсозии роҳҳои маҳаллӣ бунёди роҳи ҷамоати деҳоти язғуломи ноҳияи ванҷ соли гузашта оғоз шуда, сокинони чанд деҳа бори аввал аз имкони мусоид барои рафту омад баҳравар гардиданд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. зайч аз дурдасттарин деҳа дар водии язгулон маҳсуб меёбад ки то 6 моҳ қабл набудани роҳ аз мушкилоти асосии 12 хоҷагии ин деҳа буд. иҷрои супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имкон фароҳам овард ки то дурдасттарин деҳаи водии язгулон роҳ сохта шавад. аз роҳи байналмилалӣ Душанбе, Хорух, сарҳади Чин то охирон деҳаи водии язгулон роҳ бо дарозии умумии 34 километр пурра тахту ҳамвор карда шудааст. 1.5 метрам набуд. Мошин ба зур меомад. Агар меомадам, не ки тамоман мошин набуди давро. бо гирифтани сангу хок ва кӯҳпора бори аввал дар таърихи водии язгулон барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар чунин сатҳи баланд шароит муҳайё карда шудааст. истифодаи техникаи механизмҳои тибқи таъинот пешбинӣ шуда ва ҷалби мутахассисон ҷиҳати босифату саривақтӣ анҷом ёфтани сохтмон мусоидат намудааст. пеш роҳ вазмин буд, душвор омадан ва исоби хизмати ҷаноби роҳи маро кушод карданд. бо шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳамзамон бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон раҳ аз шоҳроҳ то деҳаи зайч тахту ҳамвор карда шуда васеъ карда шудааст. роҳи ҷамоати язгуломи ноҳияи ванҷ аз ҳисоби лоиҳаҳои сармоягузорӣ муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе Чаноқ сохта шудааст. роҳҳо дар водии язгулон қаблан дар ҳолати нигаронкунанда буд ва дар фасли зимистон баъзан ҳаракати нақлиёт муддати зиёд ғайриимкон мегардид. иҷрои намунавии супориши роҳбари давлат ва фароҳам овардани шароити замонавӣ барои ҳаракати нақлиёту интиқоли молу маҳсулот фараҳи истиқоматкунандагони ҷамоати язгулонро афзун ва ҳавасмандии онҳоро ҷиҳати саҳмгузорӣ дар дигар корҳои ободонӣ бештар гардонидааст. ин водӣ таърихи кӯҳан дорад ва маҳз дар замони истиқлоли давлатӣ бо пойдории осудагии сартосарӣ роҳҳои маҳаллӣ мутобиқ ба талаботи замони муосир навсозӣ гардид. ин фараҳу хушҳолии истиқоматкунандагони ин деҳоти дурдасти кишварро дучанд гардонидааст. барои асвалпӯшкунӣ ҳарорати баланду ҳавои мусоид аз талаботи асосӣ маҳсуб меёбад. бо ҳамин назардошт баъди фароҳам шудани имконияти табиӣ идомаи асвалпӯшкунӣ дар назар аст. дар асоси дастури супориши пешвои маъзуми миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳудуди роҳҳои ҷамоати деҳоти язгулон 34 километр роҳ тахту ҳамвор карда шуд. аз ин 10 километр асфалтпӯш карда шуд. дар ҳолати мусоид шудани ҳаво дар нақша дорем ки корҳои сохтмониро идома диҳем. ин наворҳо нишон медиҳад ки мувофиқ ба талаби шароити кӯҳистон дар давраҳои гуногун бо душворӣ барои ҳаракат имкон фароҳам оварда шудааст. баъди бунёди роҳи нав хатарҳои эҳтимолӣ барои ҳаракат кам гардид. шуғли асосии сокинони водии язгулонро ки кишоварзӣ ташкил медиҳад, навсозии роҳ барои интиқоли самараи меҳнати истиқоматкунандагони ин деҳоти ноҳияи ванҷ ба дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар мусоидат мекунад. ман 90 сола роҳ набуд. ба Душанбе
همینجا میخیسی ماشینانی یک ماشینی ویرانه مردم بیچاره کو خطی میفرومدند عذاب و عقوبت ها. همین خیلی راه خوب و نقض ساختن که در تاریخی از غلام وجود نداشت. یعنی سنگ فرش کردن، هموار کردن، راست کردن. یزدگلوم یکی از دوردست‌ترین جماعت دهات در ولایت مختار کوهستانی بدخشان محسوب می‌یابد. اجرای سفارش‌های راهبری دولت و تحکیم سازندگی‌ها تدریجاً شرایط را بهتر و ساکنان 7 دهه جماعت یزدگلوم ناحیه ونج از امکانات خوب برای زندگی بهره‌ور می‌شوند. وسیع‌کنی و تخت و هموارکنی راه وادی یزدگلوم پورا به انجام رسانیده شده است و امروز امکانیت برای حرکتی واسطه‌های نقلیات با طلبات زمانی معاصر مطابق گردانیده شده است. آینده ساختمان از جمله ادامه دادن اسفالت پوشکنی به نقشه گرفته شده است. نوروزی عزیزالله، رجب علی محمدعلی، ونج اخبار. новобаста ба мушкилоту монеа ва омилҳои таъсиррасонанда ба рушди иқтисодию иҷтимоии мамлакат сол то сол рушди воқеии иқтисод таъмин гардида дар муқоиса ба чанд соли қаблӣ беҳбудӣ дар рушди иқтисодиёт мушоҳида мешавад. яъне ҳукумати кишвар ҳанӯз аз солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ ҷиҳати коҳиши сатҳи камбизоатӣ даст ба кор асту то ин дам натиҷаҳо назар расанд. гузориш дар ин хусус. дар амал татбиқ намудани барномаҳои рушди иҷтимоии иқтисодӣ ва раванди амалигардии ҳадафҳои стратегии кишвар имкон фароҳам овард ки рушди бо низоми иқтисоди миллӣ таъмин гардад. даромади пули аҳолӣ аз 26 миллиард сомонии соли 2015 то ба 165 миллиард сомонӣ дар соли 2025, яъне беш аз 6 баробар афзоиш ёфтааст. дар соли 2025 беш аз 400 коргоҳ корхона таъсис ёфтааст ва бибинед бо таъсис ёфтану бо ташкил шудани коргоҳу корхонаҳо рӯз ба рӯз мардуми кишвар низ бо ҷои корӣ таъмин мешаванд. мушоҳида мегардад ки мардуми кишвар рӯз ба рӯз зиндагии беҳтар ва зиндагии хуберо ноил гардидаанд. сатҳи камбизоатӣ таи 2 соли охир дар кишвар ба андозаи 2,2% коҳиш ёфтааст. тибқи маълумоти оморӣ, агар соли 2023 сатҳи камбизоатӣ дар кишвар 21,2%ро ташкил медод, ин рақам дар соли 2025 ба 19% расидааст. пайваста дар суханронии президенти мамлакати мо қайд мешавад ки барои мардум бояд мо як зиндагии шоиста таъмин намоем ва ҳамин чиз дар асл рӯз ба рӯз мушоҳида мешавад. имрӯз аллакай вақте ки назар меафканем ба шаҳру деҳаҳои гуногуни ҷумҳурии Тоҷикистон, худи симои шаҳрҳо, деҳаҳо аллакай дигар шудаанд ва мардуми кишвар бо як дилгармӣ, бо як муҳаббати беандоза барои пешрафти тоҷикистони азиз фаъолият мекунанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси олӣ дастур доданд ки дар соли 2026 тавассути иҷрои саривақтию босифати барномаву нақшаҳои қабулгардида таъмин намудани суръати рушди иқтисоди кишвар бояд дар сатҳи накам аз 8% таъмин карда шавад. амалисозии саривақтӣ ва сифатноки он имкон медиҳад ки дар 5 соли оянда ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 2 баробар афзоиш ёфта, сатҳи камбизоатӣ то 10% кам ва ҳиссаи табақаи миёнаи аҳолӣ то 50% зиёд гардад ки ин ба беҳтар шудани сатҳи зиндагӣ ва таҳкими ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ мусоидат менамояд. 10 март дар кишвар бориши барфу борон ба амал омад. сардӣ ва бориш дар ҳолест ки қисми зиёди дарахтон аз ҷумла зардолу шукуфтаанд. барои эмин нигоҳ доштани ҳосили оянда аз талафёбӣ боғпарварон тадбирҳои заруриро амалӣ намуданд. гузориш аз вилояти суғд. шабонарӯзи гузашта дар вилояти суғд ҳаво нисбатан сард гардид. ин дар ҳолест ки дар шаҳру ноҳияҳои дар водӣ ҷойгир буда боғҳои зардолу қисман шукуфта аст. ба вуҷуд омадани сардӣ бориши барфу борон боғпарваронро водор сохт ки ҷиҳати эмин нигоҳ доштани ҳосили оянда тадбирҳои иловагиро иҷро намоянд. тамоми чоҳҳои амудӣ ки буд ба истифода дода шуд барои мондани об дар ҷойҳо барои дуд кардан аз пораи маҳаллӣ хушкконда барг ва истифодаи коҳ ташкил карда шуд ки ин барои аз хунукӣ нигоҳ доштан барои рӯи
гулро бо пленкаи гирифтан ёрдами худро мерасонад. Пасшавии ҳарорати ҳаво соати 12 шаб то соати 5 саҳар мешавад. Бинобар ин мо тавсия додем ки аз соати 12 сар карда то ҳамин соати 5 ҳамин корро гузаронда шавад, чунки самари зиёд метиҳад, хуб метиҳад. Ба ғайр аз ин мо тавсия додем ки ба 1 гектар ба ҳисоби 2 килограмм олтин гугурт ба ҳамин дудкунӣ ҳамроҳ карда шавад, агар дуд сал ғалистар мешавад, ҳашаротҳое ки ҳаст барои куштнаш ёрдам медиҳад. ҷараёни дудмонии дарахтон пеш аз ҳама дар боғоти зардолу сурат гирифт. зеро вилояти суғд аз минтақаҳои асосии боғпарварӣ дар мамлакат ба шумор рафта, ҳамасола деҳқонони вилоят бо гирифтани ҳосили хуб аз майдони боғ дар таъмини талаботи бозори дохилӣ ва содирот ба хориҷи кишвар саҳми арзанда доранд. боғпарварон хоҷагиҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят ситоди корӣ ташкил намуда дар давоми шабонарӯзи охир дар боғҳои ҳудуди вилоят дудкунӣ, обмонии дарахтон ва дигар тадбирҳои лозимаро иҷро намуданд. аз як тараф ба қаторҳои зандолазор обмонӣ, дудкунӣ рафта шудааст дар ҳама шаҳру ноҳияҳое ки зандолапарвар мебошанд, дар шаҳру ноҳияҳои Исфара, Канибодом, Бобоҷон Ғафуров, Ашт ва дигар шаҳру ноҳияҳо ситод амал карда истодааст. гармиҳои моҳи феврал ва аввали моҳи март сабаби муғҷабандӣ бар маҳалли дарахтон дар минтақаҳои нисбатан гарми вилоят аз ҷумла шаҳри Конибодом, ноҳияҳои Ашт, Бобоҷон Ғафуров ва Ҷаббор Расулову Спитамин гардидааст. яке аз тадбирҳои асосӣ ки тибқи тавсияи мутахассисони соҳаи кишоварзӣ амалӣ шуданд, истифода аз маҳлулҳои зарурӣ ва дудмонӣ дар боғҳо буд ки боғпарварон аз рӯи тавсияи мутахассисони соҳа дар ин шабонарӯз васеъ истифода намуданд. ҳамзамон бо мақсади талаф наёфтани ҳосили сабзавот ва гулҳои мавсимӣ дар гармхонаҳо аз сардӣ қаблан омодагӣ гирифта таъсиррасонӣ дида намешавад. ҳоло дар гармхонаҳо помидору бодирин, кабудиҳо ва гулҳои мавсимӣ парвариш карда шуда барои таъминот истифода мешавад. дар миқёси вилоят бештар аз 500 гармхонаи хурду калон мавҷуд мебошад. тирамоҳи соли 2025 дар вилояти суғд дар масоҳати 28550 гектар макони тухмгузории малах муайян карда шудааст. барои саривақт нест кардани ин ҳашароти зараррасон техникаву механизми зарурӣ ва қувваи корӣ мавҷуд буда, рӯзҳои наздик коркарди кимиёвии мавзеъҳое ки малаху тухм гузоштааст оғоз мешавад. маълумоти бештар дар гузориши навбатӣ. соли равон дар вилояти суғд баҳри нест кардани малах техникаю механизм ва қувваи кории бештар сафарбар карда мешавад. тадбирҳои несту нобудсозии малах асосан дар мавзеъҳое амалӣ карда мешавад ки тухмгузории ин ҳашароти зараррасон мушоҳида шудааст. тухмгузории малах асосан дар шаҳру ноҳияҳои Конибодом, Истарафшан, Исфара, Деваштиш, Зафаробод, Бобоҷон Ғафуров, Ашт, Масчоҳ, Ҷаббор Расулов, Спитамен ва Шаҳристон бештар мушоҳида шудааст ва рӯзҳои наздик корҳои несту нобудсозӣ ҳам оғоз мешавад. зимни муаррифии имконияту иқтидори филиали муассисаи давлатии мубориза бар зидди малах дар вилояти суғд иттилоъ дода шуд ки соли равон бо мақсади нобуд кардани ин ҳашароти зараррасон дар масоҳати қариб 30 000 гектар коркарди кимиёвӣ амалӣ карда мешавад. дар филиал 19 трактори дорупошӣ, 5 мошини автоматшини хайлюкс бо агрегатҳои дорупошӣ AV8115 кор мекунад. ба ғайр аз ин дастгоҳҳои дорупошии дастӣ мавҷуд буда дар ҳайли ҳол ҳамаш омодаи кор мебошад. барои иҷрои корҳо ҳам зархимикатҳо дастрас карда шудааст. гузаронидани корҳои мушоҳидавӣ аз ҷониби мутахассисони филиали муассисаи давлатии мубориза бар зидди малах дар моҳҳои октябр-ноябри соли 2025 нишон дод ки майдони тухмгузории малах дар вилояти суғд 28550 гектарро ташкил медиҳад. дар ҷаласаи ситоди вилоятии мубориза бар зидди малах масъулин вазифадор гардиданд ки омодагиро ба мавсими мубориза бар зидди малах пурзур намуда иҷрои саривақтии чорабиниҳоро таъмин намоянд. ҳамзамон гуфта шуд ки дар шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоатҳои деҳоти осебпазир ситодҳои шаҳрию ноҳиявӣ фаъолияти худро ҷиддӣ ба роҳ монанд ва ҳамоҳангсозии корҳоро таъмин кунанд. зеро дар сурати саривақт анҷом надодани корҳои пешгирикунанда малах метавонад ба майдонҳои кишти зироати кишоварзӣ, чарогоҳҳо ва ҷангалзор зарари ҷиддӣ расонад.
баъди анҷоми ҷаласаи ситоди вилоятии мубориза бар зидди малах, нишондиҳандаҳои соҳаи кишоварзии вилояти Суғд дар давоми 2 моҳи сипаришудаи соли равон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифта, тақвияти корҳо дар самти иҷрои саривақтии дурнамои кишти зироати баҳорӣ, бунёди боғу токзори нав, истифодаи тухмиҳои серҳосилу ба минтақа мутобиқ ва дар вақти зарурӣ таъмин намудани хоҷагидорон бо оби полезӣ тақозо гардид. абдуваҳоби абдусаттор, Ильёс Бобоҷон, вилояти Суғд, ахбор. теппаҳои болои деҳаи зебони шаҳри Панҷакент ки солҳои зиёд бекор хобида буданд, тадриҷан сабзпӯш мешаванд. омӯзгорон ва донишҷӯёни донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳр дар ин мавзеъ ба бунёди боғи нав оғоз карданд. гузориш дар ин хусус. дар доираи татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 дар шаҳри Панҷакент иқдомҳои сабзкорӣ вусъат мегиранд. яке аз чунин ташаббусҳои муҳими экологӣ бунёди боғи нав дар теппаҳои болои деҳаи Зебон воқеъ дар ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан мебошад. ин мавзеъ ки солҳои зиёд бекор хобида буд, акнун ба макони корҳои ободонӣ ва ниҳолшинонӣ табдил ёфтааст. бо саъю талоши устодон ва донишҷӯёни донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент дар ин ҷо бунёди боғи нав оғоз гардид. ҳадафи асосӣ аз ин иқдом табдил додани теппаҳои санглох ба гӯшаи сабзу хурам ва сам гузоштан дар беҳдошти муҳити зист мебошад. дар доираи корҳои ободонӣ дар ин мавзеъ бунёди боғ бо истифода аз усулҳои муосири обёрии қатрагӣ ба роҳ монда мешавад. ин усул имкон медиҳад ки сарфи об кам гардида ниҳолҳо самаранок парвариш ёбанд. ҳамзамон барои таъмин намудани боғ бо манбаъҳои обрасонӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. дар рӯзи аввали ҳашари ниҳолшинонӣ устодон, донишҷӯён ва кормандони муассиса иштирок намуда беш аз 1000 бех ниҳолҳои гуногуни мевадиҳанда ва сояафкан шинонидаанд. ҳамзамон тибқи нақша баъди пурра ташаккул ёфтани боғ дар ин ҷо барои донишҷӯёни ихтисосҳои марбут ба соҳаи табиатшиносӣ аз ҷумла биология ва география шароити мусоид барои гузарондани дарсҳои амалӣ ва таҷрибавӣ фароҳам оварда мешавад. пешбинӣ мешавад ки майдони боғи нав тадриҷан васеъ гардида то ба 5 гектар расонида шавад. дар баробари ин дар қисматҳои талу санглохи ин мавзеъ токзорҳои нав бо истифода аз усулҳои пешқадами агротехникӣ бунёд карда мешавад. таъсиси чунин боғҳо дар минтақаҳои кӯҳсор на танҳо ба афзоиши майдонҳои сабз мусоидат мекунад, балки барои пешгирии эрозияи хок, беҳтар гардидани иқлими маҳаллӣ ва фароҳам овардани муҳити мусоид барои зиндагии сокинон низ аҳамияти муҳим дорад. далери бозор, Шоҳусайн Солеҳиён, шаҳри Панҷакент, ахбор. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашнҳои миллӣ ва иҷрои барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 дар ноҳияи Шаҳристон маъракаи ниҳолшинонӣ вусъат дода мешавад. ин навбат бо иқдоми бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия дар канори шоҳроҳи Душанбе, Шаҳристон, Хуҷанд, Чаноқ беш аз 2000 бех ниҳолони сояафкан шинонида шуд. аз рафти тадбирҳои сабзгардонӣ ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати гузаштан ба ҳаёти сабз ва таъмини амнияти экологӣ як қатор барномаҳои давлатиро қабул намудааст ки яке аз онҳо барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 маҳсуб меёбад. дар асоси барномаи зикргардида ва дар доираи истиқбол аз ҷашнҳои бузурги дар пеш истода, имрӯз бо ташаббуси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳристон дар канори шоҳроҳи Душанбе, Шаҳристон, Хуҷандчаноқ маъракаи ниҳолшинонӣ доир карда шуд. дар ин тадбири муҳими ниҳолшинонӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини мақомоти маҳаллӣ, волонтёрони бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, инчунин сокинони ташаббускору созандаи ноҳияи Шаҳристон фаъолона ширкат варзида беш аз 2000 бех ниҳолони сӯзанбаргро тибқи қоидаҳои пешрафтаи агротехникӣ ва бо истифода аз порӯи маҳаллӣ шинониданд. Шаҳристон ки яке аз ноҳияҳои кӯҳӣ ба ҳисоб рафта, замину кӯҳсораш қариб тамоми фасли сол бо барф пӯшонда шудааст, барои нигоҳубин ва парвариши ниҳолони гуногуни сояафкан мувофиқ мебошад. аз ин лиҳоз имрӯз бо истифода аз машварати мутахассисони соҳа, масъулину кормандони бахши ҳифзи муҳити зист бо мақсади ободу зебо ва сабзу гулпӯш гардонидани шоҳроҳи байналмилалии Душанбе, Шаҳристон, Хуҷандчаноқ ниҳолони сӯзанбаргро шинонида, нигоҳубини онро ба сардорони хоҷагиҳои деҳқонӣ вогузор намуданд. тибқи иттилоъ, давоми соли 2026 дар ҳудуди ноҳияи Шаҳристон шинонидани 48000 бех ниҳолони мухталифи мевадиҳанда, ҳамешасабз ва гулу буттаҳои ороишӣ ба нақша гирифта шуда, масъулин азм доранд ки дурнамои пешбинишуда
шударо ба 70,000 бех расонанд. феълан дар ду ҷамоати деҳот назди корхонаву идораҳо ва муассисаҳои таълимиву солимгардонии ноҳияи шаҳристон маъракаи ниҳолчинонӣ бо маром идома дорад. муҳаббат ба ватан эҳсоси бузургест ки дар дили ҳар инсон ҷойи махсус дорад. сокинони ноҳияи абдурахмони ҷомӣ бо дарки ҳамин муҳимият иштироки худро дар ҷамъомаду чорабиниҳои гуногуни давлативу низомӣ вазифаи аввалиндараҷа медонанд. дар ҷамъомади санҷишӣ, мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ сокинони ноҳия фаъолона ширкат варзиданд. гузориш аз раёсати иттилоот ва робита бо ҷомеаи вазорати мудофиа. бо сиёсати дурбинона, хиратмандона ва ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таҳкими нерӯи мудофиавии мамлакат ва беҳбуд бахшидани шароити хизматии афсарону сарбозон тамоми имкониятҳо фароҳам гардидааст. ин аст ки имрӯз шаҳрвандони касбу кори гуногун низ дар баробари хизматчиёни ҳарбии артиши миллӣ ҳифзи ватан ва ҳимоя аз манфиатҳои давлату миллатро аз вазифаҳои муҳиму аввалиндараҷаи хеш медонанд ва бо ин мақсад пайваста дар тамринҳои омодагии сафарбарӣ ва дигар ҷамъоматҳои марбут ба мудофиаи давлат фаъолона ширкат меварзанд. баҳри иштирок дар чунин чорабиниҳои ба нақша гирифташуда аз ҷониби вазорати мудофиаи мамлакат дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ шумораи зиёди сокинон аз ҷумла шаҳрвандони дар эҳтиёт буда дар майдони муайян гардида ҷамъ омада бо ин амали шоиста ва ватандӯстонаи хеш масъулияти баланди шаҳрвандии худро нишон доданд. ҳайати роҳбарии ҷамъомад аз истиёди генералии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ва масъулини мақомоти давлативу қудратии ноҳия дар баробари суҳбату вохӯрӣ бо ҳайати захираҳои сафарбарӣ инчунин аз ҳолати омодагии техникаҳои ҷалбгардида ба ҷамъомад дидан намуданд. масъулин зимни суханронии пурмуҳтаво аз масъулиятшиносии сокинон изҳори қаноатмандӣ намуда ба иштироки фаъолонаашон миннатдорӣ баён карда шуд. баҳри иштирок дар ин ҷамъомади муҳими сиёсии ҷамъиятӣ ва нишон додани омодагии ҳамаҷониба дар иҷрои вазифаҳои шаҳрвандӣ як қатор иштирокчиён бо сипоснома, ифтихорнома ва рутбаҳои навбатии ҳарбӣ сарфароз гардонида шуданд. ҳама масъалаҳои дахлдори соҳа ва омодагии мақомоти давлатии даъвати ноҳия ба ташкили бомароми чорабиниҳои пеш аз даъватӣ, касбомӯзии ҷавонони синни даъватӣ ва ҳамаҷониба омода намудани онҳо ба хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ зимни баргузории кори ситод дар минтақаи мудофиаи ҳудудии ноҳияи абдурахмони ҷомӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. дар швейтсария бар асари оташ гирифтани автобус 6 нафар ба ҳалокат расид. дар кения 49 нафар дар натиҷаи обхезӣ ҷон бохтанд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар. дар швейтсария дар натиҷаи оташ гирифтани автобус 6 нафар ба ҳалокат расида. чанд каси дигар ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардоштанд. тибқи иттилои мақомот ин ҳодиса қасдан анҷом дода шудааст, аммо полис мегӯяд ки тафтишот дар бораи ин ҳодиса то ҳол идома дорад. дар кения баъд аз бориши аз меъёр зиёди борон обхезӣ ба амал омад. дар натиҷа 49 нафар ба ҳалокат расида, 9 каси дигар беному нишон гардиданд. тибқи иттилои расонаҳои расмӣ вазъият дар Найроби мураккаб аст. зиёда аз 2000 нафар хонаҳои истиқоматии худро тарк намуданд. парвозҳои ҳавопаймо то муддате ба таъхир гузошта шуд. ҳоло дар минтақаҳои офати табиӣ корҳои ҷустуҷӯӣ наҷотдиҳӣ идома доранд. ҷумҳурии мардумии чин 80% роботҳои одамшаклро дар бозори ҷаҳонӣ истеҳсол мекунад. соли гузашта дар ҷаҳон 16 000 чунин роботҳо фурӯхта шуданд. коршиносон пешрафти чинро аз тиҷорат кардани бо сурати технология арзёбӣ мекунанд. дар 10 соли охир тақрибан 33 000 чунин роботҳо истеҳсол мешуд. имрӯз ин нишониҳанда беш аз 10 маротиба зиёд гардидааст. намунаи барҷастаи чунин роботҳо ин Egibot Expedition AC мебошад. ин робот ҳамчун инсон сохта шудааст, метавонад ҳаракатҳои гуногунро иҷро кунад. ба гуфтаи таҳиягарон, робот қодир аст ки вазифаҳои рӯзгор ва истеҳсолиро низ иҷро кунад. солҳои охир федератсияи футболи кишвар ба рушд ва оммавигардонии футбол таваҷҷӯҳи бештар зоҳир менамояд. ҳоло дар 100 мактаби варзишӣ зиёда аз 6000 наврас таҳти роҳнамоии 296 мураббӣ тамрин мекунанд. таъсиси академияи футболи Ювентус низ ба рушди футболи кӯдакона мусоидат менамояд. тафсилоти бештар дар гузориши Раҳматшоҳи Обид ва Муҳаммадсаиди Камол.
солҳои охир давлат ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба оммавият ва рушди варзиш диққати ҷиддӣ зоҳир мекунанд. Дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҷумҳурӣ 5 мактаби махсусгардонашудаи футбол ва 2 академияи футбол фаъолият дорад, ки дар онҳо зиёда аз 1200 нафар футболбозони наврасу ҷавон фаро гирифта шуданд. Айни замон дар 101 мактаби варзишӣ ва махсус футбол теъдоди 6348 нафар варзишгарон дар 653 гурӯҳ машқварзӣ менамоянд, ки با آنها 296 مربی دارای معلومات عالی مخصوص تعلیم می‌دهد. تأسیس دادن اکادمی فوتبال استقلال یوونتوس و مکتب مخصوص فوتبال از طرف فدراسیون فوتبال تاجیکستان به رشد فوتبال کودکانه تکان جدی بخشید. Мы в тесном взаимодействии с Федерацией футбола Таджикистана, с руководством Федерации футбола Таджикистана, которые всячески оказывают поддержку, помощь нашей академии. Благодаря нашей федерации мы создали такую академию. И также мы взаимодействуем с Федерацией футбола города Душанбе. И мы надеемся, что в наших планах еще открытие филиалов Академии Ювентус в Таджикистане, в других регионах. Мы стараемся как можно больше, глубже и качественнее внедрить все то наследие, все то преимущество, которое имеет Академия Ювентус в Республике Таджикистан. Маҷмӯи муосири варзиши фароғатӣ ки аз толори муҳташами варзиши Академияи футболи Ювентус иборат аст, аз соли 2022 фаъолият мекунад. Академияи футболи Ювентуси шаҳри Душанбе чемпиони секаратаи ҷаҳон байни Академияи футболи Ювентус мебошад, ки бартарии худро дар байни филиалҳои зиёда аз 30 кишвари ҷаҳон собит кардааст. Академияи футболи Ювентуси Тоҷикистон аз лиҳози имконият ва шароити муосири машқу тамрин дар байни дигар кишварҳои Осиёи марказӣ назир надорад. Ин марказ барои машқу тамрин зиёда аз 300 нафар шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. Академияи Ювентус нахустин мактаби футболи Аврупо барои кӯдакон дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Вақти таълиму тамрини кӯдакону наврасони аз синни 5 сола то 16 сола оид ба футбол тибқи металлологияи Ювентус таваҷҷӯҳ ба қобилияти техникиву тактикӣ, усули бозӣ, паҳлӯҳои варзишӣ, равонӣ ба рушди ҳамаҷонибаи бозигарон равона мешавад. Академияи Ювентус дар зиёда аз 50 кишвари дунё 65 намояндаи худро дорад. Ҳадафи академия ин аст ки футболбозони моҳирро тарбия намуда дар оммавигардонии варзиш ва тарзи ҳаёти солим ва боз ҳам рушд бахшидани футбол дар мамлакат саҳмгузор бошанд. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем. саломат бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои кишвар барои пагоҳ 12 марти соли 2026 шинос менамоем. мутахассисони агентии обовошиносии кишвар иттилоъ медиҳанд, ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбандаи бебуриш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм, рӯзона 6-11 дараҷа гарм, дар шарқи вилоят шабона 12-17 дараҷа хунук, рӯзона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбандаи бебуриш пешгӯӣ шуда, дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 2-7 дараҷа, рӯзона 13-18 дараҷа гарм, дар доманакӯҳо шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм, рӯзона 6-11 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбандаи бебуриш пешгӯӣ шуда, дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона аз 5 дараҷа хунук то 1-6 дараҷа гарм, рӯзона 7-12 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона аз 0-14 дараҷа хунук то 3-8 дараҷа хунук, рӯзона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбандаи бебуриш пешгӯӣ шуда, дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 2-7 дараҷа, рӯзона 12-17 дараҷа гарм,
در ناحیه‌های کوی شبانه 6-11 درجه خنک می شود. در بعضی ناحیه‌ها تا 1-3 درجه خنک. روزانه 5-10 درجه گرم. در بعضی ناحیه‌ها تا 2 درجه گرم می شود. در شهر دوشنبه هوای تغییرآونده به بارش پیشگویی شده. تمام می‌فراید. حرارت هوا شبانه 2-4 درجه، روزانه 11-13 درجه گرم می شود. بینندگان گرامی، در همه گونه وضع هوا به شما تبریک خوش و بالیده را تمنا داریم. خیر، سلامت باشید.